муҳтарам интихобкунандагон, ҳамватанони гиромӣ, рӯзи 2 марти соли ҷорӣ дар Тоҷикистони азизамон маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ баргузор мегардад. Мусаллам аст, ки мардуми сарбаланду шарафманди мамлакат сиёсати муваффақонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба хотири пешрафти давлати соҳибистиқлол ва ободии ватани маҳбубамон ҳамеша дастгирӣ намуда, дар расидан ба ҳадафи олии сиёсати давлат ва ҳукумати Тоҷикистон саъю талош доранд. Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон барномаи пешазинтихоботии худро таҳти шиори барои пешрафт ва саодати халқи Тоҷикистон пешниҳод намуд, ки самтҳои муҳимтарини рушди Тоҷикистонро барои солҳои 2025-2030 пешбинӣ менамояд. аз ин лиҳоз бо итминони комил метавон гуфт, ки рисолат ва мазмуну моҳияти барномаи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ин марҳила таҳким бахшидани давлатдории миллӣ, истиқлолу озодӣ, ваҳдату ягонагӣ ва суботу амният маҳсуб меёбанд. Маҷлиси Кумитаи Иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ашт номзадии маро ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатии интихоботии Ашт рақами 17 пешбарӣ кард, ки боиси масъулияти баланд аст. бо назардошти он, ки барномаи пешазинтихоботии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон фарогири манфиатҳои тамоми сокинони кишвар маҳсуб меёбад, барномаи пешазинтихоботии ман низ ба он асос ёфта аз Конститутсия ва санадҳои дигари меъёрии ҳуқуқӣ паёми Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, қарорҳои анҷумани 15-уми Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон сарчашма мегирад. ҳаёт собит намуд, ки танҳо сиёсати воқеъбинона ва созандаи пешвои муаззами миллат ва Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон метавонад рушди бемайлони кишварро таъмин намуда, Тоҷикистонро ба давлати пешрафта табдил диҳад, тамоми асосҳои воқеиро барои зиндагии шоистаи мардум муҳайё созад. аз ин лиҳоз дар тарғиби сиёсати муваффақонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси муаззами Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва татбиқи самараноки барномаи пешазинтихоботии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ҳамеша саъю талош меварзам ва кӯшиш менамоям, ки дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакат фаъолона иштирок намоям. таҳкими ваҳдати миллӣ ва истиқлолияти давлатӣ, ҳифз, гиромидошт ва аз ҳама арзишҳо боло донистани давлатдории миллӣ ва баланд бардоштани сатҳи маърифати сиёсии шаҳрвандон дар заминаи рушди устувори иқтисодӣ арзишҳои муҳим ба шумор меравад. давлати муосири миллӣ дар асоси ҳифз ва рушди ҳуввияти миллӣ арзи вуҷуд карда метавонад. дар замони ҷаҳонишавии босуръат мо амнияти давлат ва ҷомеа, ваҳдати миллӣ, зиндагии орому осуда ва устувории пояҳои давлатдории миллиамонро ҳамон вақт пурра таъмин карда метавонем, ки барои баланд бардоштани маърифати сиёсӣ ва худогоҳиву худшиносӣ ҳамеша саъю талош намоем. ватандорӣ, ватанпарастӣ, дӯст доштани ватан барои ҳар фарди бонангу номус бисёр кори азиз ва гиромӣ мебошад. имрӯз давраи нави рушду нумӯи кишвар оғоз гардидааст. обрӯву нуфузи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ то рафт боло меравад ва ҳаёти иҷтимоиву иқтисодии мардум рӯз аз рӯз
беҳтар шуда истодааст. пост доштани муқаддасот ва анъанаҳои миллӣ аз зумраи корҳои муҳим ба шумор мераванд, ки вобаста ба иҷрои онҳо дар барномаи пеш аз интихоботӣ ҳам диққати махсус дода шудааст. иштироки фаъолона дар такмили низоми қонунгузории кишвар, таҳкими қонуният, тарғибу ташвиқи қонунгузорӣ, рушди донишҳои ҳуқуқӣ ва боло бурдани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ дар барномаи амали ман ҷойгоҳи махсусро ишғол менамояд. бинобар ин ҳангоми интихоб шудан ҳамчун вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш менамоям, ки дар таҳия ва қабули қонунҳое ки ба манфиати аҳли ҷомеа нигаронида шудааст, бо дар назардошти равандҳои мураккаби ҷаҳонишавӣ ва вазъияти ҷаҳони муосир ҳиссагузорӣ намуда, дар ин ҷода интихобкунандагонро бо санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва тағйиру иловаҳо ба онҳо пайваста бархурдор намоям. рушди устувори иқтисодиву иҷтимоии мамлакат, суботи сиёсӣ ва оромиву осудагии мардуми Тоҷикистон аз таъмини амнияти миллӣ вобаста мебошад. яъне таъмин намудани амнияти давлат ва ҷомеа дар шароити имрӯза зарурат ва аҳамияти аввалиндараҷа дорад. дар ин ҷода муқовимат ба зуҳуроти номатлуби ифротгароию терроризм, экстремизм, равияҳои тафриқаангези динию мазҳабӣ, ки ҳоло ба хатари глобалӣ мубаддал гардидааст, тамоми аҳли башарро ба ташвишу нигаронӣ овардааст. боиси қайд аст, ки амалҳои террористии замони муосир хислати муташаккилиро касб намуданд. вазъи ноороми кишварҳое, ки таҳти нуфузи гурӯҳҳои террористӣ қарор доранд, ба ҳамагон равшан аст ва ҳамоно боиси нигаронӣ мебошад. дар ин самт ҷидду ҷаҳд менамоям, ки дар тарбияи мафкуравӣ, пешгирӣ кардани зуҳуроти манфии бегонапарастӣ, ҷиҳати дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва худшиносии миллӣ тарбия намудани наврасону ҷавонон ва ба воя расонидани шаҳрвандони бомаърифат, ватандӯст ва соҳиби малакаҳои муосир саҳми босазои хешро гузоранд. пешрафти тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат ба рушди маориф, фарҳанг, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ пайвастагии зич дорад. аҳли маорифу фарҳанг дар рушди нерӯи инсонӣ, тандурустиву ҳифзи иҷтимоӣ дар нигоҳдории солимии аҳолӣ саҳми беандоза дошта, қувваҳои муҳим ва фаъоли ҷомеа мебошанд. дар давраи ҷаҳонишавӣ ва шиддатгирии муборизаҳои иттилоотӣ, воридшавии мафкураи бегона ба зеҳни ҷомеа, масъалаҳои маориф, фарҳанг, занон ва ҷавонон мавқеи махсус мегиранд. бинобар ин масъалаҳои ҳимояи манфиатҳои омӯзгорон ва баланд бардоштани мақоми онҳо дар ҷомеа, саъю талош дар рушди соҳаи тандурустӣ, татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон ва занон, андешидани тадбирҳои муассир дар таълиму тарбияи насли наврас, дарёфт, тарбия ва дастгирии истеъдодҳои ҷавон аз ҷумла ҷавондухтарону бонувон маро водор менамояд, ки дар ин самт фаъолияти густурда дошта бошам. таъмиру азнавсозии пойгоҳҳои обкашии ноҳияи Ашт ҷиҳати афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот дар соҳаи кишоварзӣ, самаранок истифода бурдани ҳар як ваҷаб замин, ба кор даровардани заминҳои бекорхобида, бунёди боғҳои нав, рушди ҳунарҳои мардумӣ, мусоидат дар ташкили коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ бо мақсади паст намудани сатҳи бекорӣ, муаррифии васеъи имкониятҳои сайёҳӣ дар ҳавзаи интихоботӣ низ чораҳо андешида мешавад. ҳамин тариқ барномаи пеш аз интихоботӣ фарогири манфиатҳои тамоми аҳолии мамлакат аз ҷумла сокинони ноҳияи Ашт мебошад. аз ин рӯ дар сурати сазовор гардидан ба боварии интихобкунандагон ва интихоб шудан ба мақоми вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон
пайваста ҷидду ҷаҳд менамоям, ки ҳар як нуктаи барномаи пеш аз интихоботиам иҷро гардад ва дар пешрафти Тоҷикистони азизу зиндагии шоистаи мардум ҳиссагузор бошад. бо истифода аз фурсат аз тамоми интихобкунандагони гиромиқадр эҳтиромона хоҳиш менамоям, ки дар интихоботи 2 марти соли 2025 фаъолона иштирок намуда ба тарафдории ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва номзадҳои арзандаи он овоз диҳед. боварӣ дорам, мо дар якҷоягӣ метавонем рушди минбаъдаи кишварро таъмин намоем, Тоҷикистонро ба давлати боз ҳам мутараққӣ табдил диҳем ва ба ҳар як шахс зиндагии арзандаро муҳайё созем. аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам.